Ассалому алайкум, янга. Ва алайкум. Созен тинҷе, янга? Меша, раҳмат, сози худо. Раҳмат. Бобим хонадай? Ҳо, хонадай, тинҷӣ буд. Ҳо, тинҷай, як кор дорум ша. А, хайр хуша. Бугӯ охи корто, ман ҳал мекунам. Не, не, изо мекашам. Бобим файро ку. А, хай, майли, майлиш. Ҳози. Кия охи? Я тупалангае. Ассалому алайкум. Ва алайкум вассалом. Биё, тупаланг ҷон, биё. Рази, боби? Биё, айдар дуру будуро. Не, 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 камтар срестамую. Агар ам як кор доштам, ам корму буд мекардӣ, бо мерафтам корому буд мекардам, да? Шит, ҳами айдастум биёя, агар барои худат ягон проблема нест. Мегум, бобиҷон, лабай. 100 сомон қарз дема. Ана ку, тупаланги ҷон, ман ҳами саҳарӣ пулому ҳисоб кардесам, ман 100 сум надорам. Не ки нигаҳ ки, ина, ина, некда 60 сомонӣ дорам. Агар бигӣ, меша, агар бигӣ, меша. Ин марҳамат, ҳами қити корто буд карда бутонӣ, бигӣ. Не ки агар натонӣ, ай зиёд надорам, ака. Иҷи чанд сума? 60 сомонӣ. Ма тара чанд сум бита гуфтам? 100 гуфтӣ, бо 40 сомони дига боше ки баъд 100 сомон меша охи. Иҷи 60 сума, я? Ҳа. Хай, ҳеҷ гап не, боби. И 60 сомону мегирам. Ҳа. 40 сомон дига қарздор мешӣ. Хай, ба ягон вақт мегирам.